ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо ба ҷузъиёти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятиву ҳуқуқвайронкунӣ ки милитсияи суғд ошкор намудааст ва тадбирҷӯиҳои мақомот дар самти таъмини осоиштагии ҷомеа шинос намуда ба риояи меъёрҳои қонун ки муносибатҳои ҷамъиятӣ тавассути он танзим мешавад даъват менамояд. зеро сарчашмаи ҳаёти осоишта ин амнияту тартибот аст. зиндагӣ ҳарчанд инсонро ба мушкилиҳо рӯбарӯ созад ҳам бояд қонунро риоя кард. имрӯз дар барнома тамошо кунед. модар бо куштори фарзанди хурдсол мехост айби худро пӯшонад. баъди маҳрум шудан аз ҳуқуқи ронандагӣ шаҳодатномаи қалбакӣ истифода бурда ба дасти милитсия афтод. боздошти гурӯҳи муташаккили нашаҷалоб. қаллобӣ дар самти соҳибкории тиҷоратӣ. шарҳи ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. дар шаҳри хуҷанд нисбати ҷавонзани 26-сола барои одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбар шуда бо мақсади пинҳон кардани хиёнат ба шавҳар фарзанди аз дигар мард таваллуд кардаашро бо роҳи маҷбурӣ ба ҳалокат расонидааст. гузориши аввалини барнома ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти прокуратураи шаҳри хуҷанд омода шудааст ҳодисаро шарҳ медиҳад. маводҳои санҷишӣ нисбати мутриба розиқова сокини 26-солаи маркази маъмурии вилояти суғд дар мақомоти прокуратураи шаҳри хуҷанд гиреҳи ҷинояти ноаёнеро кушод ки бовар накарданист. зеро ном бурда дар куштори фарзанди хурдсоли худ писарчае ки 26 майи соли 2021 таваллуд карда наздик 1 сол тарбия намуда буд гумонбар аст. гумонбар шуда ба тафтишот иқрор шудааст ки бо мақсади пинҳон кардани хиёнат ба шавҳар фарзанди аз дигар мард таваллуд кардаашро санаи 23 апрел бо роҳи маҷбурӣ ба ҳалокат расонидааст. маълумот дар бораи ҷиноят замоне ба мақомоти таҳқиқу тафтишот дастрас гардид ки кӯдаки солим ба таври ногаҳонӣ ба ҳалокат мерасад ва пайвандони беин ҳам ба рафтори келини хонадон шубҳа дошта ба табиӣ будани марги хурдсол бовар намекунанд. зимни коркардҳои оперативӣ ва амалҳои тафтишии мақомоти милитсия ва прокуратура ҳақиқат доштани ин гумонро ошкор намуданд. то ин ки айби бероҳагардии модари ҷавон пинҳон монад тавассути доштани роҳи нафас хурдсол дар дохили гаҳвора аз панҷаи дасти модари худ ба таври маҷбурӣ аз ҳаёт маҳрум карда шудааст. ин фарзияест ки тафтишоти пешакӣ тасдиқ менамояд. пас аз оне ки шумо ҳолати вафот кардани фарзандатонро дарк намудед баъд чӣ кор кардед? гирия кардед? баъд киҳо омадан? ҳамсояҳо омадан. чӣ гуфтед бошо? муҳаммад астаз бимурд. гумонбар шуда розиқова ба хотири айби худро пӯшонидан ҷиноятеро содир намуд ки сарнавишти ӯро доғдор ва куллан тағйир хоҳад дод. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. таъкид менамоем ки агар ақли солим инсонро роҳнамо бошад роҳи ҳалли масъала бе анҷом додани ваҳшоният ё содир намудани ҷиноят дар дилхоҳ ҳолат мавҷуд аст. мусодираи маводи мухаддир самти афзалиятнокест ки мақомоти милитсия ҷиҳати ҳифзи саломатии аҳолӣ ба он таваҷҷӯҳи махсус медиҳад. ҳафтаи гузашта милитсияи шаҳри Истаравшан дар корбарии худ ҷаҳиши оперативӣ нишон дода гурӯҳи муташаккили нашаҷалобиро ки аз ҳисоби сокинони ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри Душанбе ва шаҳри Хоруғи вилояти Бадахшон созмонӣ ёфтааст боздошт намуд. гумонбар он 3 нафар буда ҳама пешсудшуда мебошанд ва аз онҳо зиёда аз 17 килограмм воситаи нашадорӣ намуди ҳашиш мусодира шудааст. баъди хотима ёфтани чорабиниҳои оперативӣ ва муайян кардани дигар ҳалқаҳои ин занҷираи ҷиноятӣ мо ҳатман дар барномаҳои баъдӣ иттилоъ хоҳем дод. зеро маводи мухаддир дар кадом намуде ки набошад оқибати муомилаи он танҳо нороҳатӣ аст ва зуҳуроти нашъаҷалобиро бояд решакан кард. ду сокини шаҳраки меҳнатободи ноҳияи Зафаробод мардони 36 ва 43 сола дар дуздӣ телефон гумонбаранд. онҳо ҳангоми кӯмаки аввалияи тиббӣ ба навраси аз ҳуш рафта телефони мобилии охиронро тасарруф карданд.
мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод дар пайи муроҷиати як нафар навраси 17-сола сокини маҳаллаи ҷавонии шаҳраки Меҳнатобод кажрафторӣ яъне телефон дуздии ду сокини ноҳия мардони 36 ва 43 соларо ошкор намуд. Гумонбарон ҳангоми кӯмаки аввалияи тиббӣ ба навраси дар ҳолати мадҳушӣ қарор дошта бо истифода аз вазъияти мусоид телефони ба ӯ тааллуқ дошта тамғаи Redmi-ро ки 1500 сомонӣ арзиш дорад тасарруф намуданд. тавре гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд ҳангоми содир намудани чапдастӣ ҳарду дар ҳолати мастӣ қарор доштанд. ما وای کسبی آوردم دادم خیلی آب پاپ زدیم این کس تلفن گرفتم من به دادم من گرفتم که سم کردم خیلی بچه به خود آوردگی بدیم ما گفتیم روش بالنسه بریم نگفت من زکان خودم میدونم پیشش به یک پاچک سیگارت دوتا همه انرژتیک خیلی ما نمیریم گفتیم نگفت با ما ششتیم راست سفرآباد آمدیم و تلفن فروشی بدیم اوجا مست بودیم مست حالتامون به همین کار کردیم بعدی که شور شدیم پشیمان که شدیم савобияти амалии хайрхоҳонаи кӯмакрасонӣ бар ивази тасарруфкорие ки содир шуд бекор гардид. Наврас баъди ба ҳуш омадан ҳолати гум шудани телефонро мушоҳида намуда ба милитсия муроҷиат менамояд ва дар пайи ин муроҷиат дуздӣ ошкор мешавад. Гумонбаршудаҳо ҳарчанд кӯшиши фурӯхтани ғанимати бо роҳи дуздӣ ба даст омадаро карда бошанд ҳам ба мақсад намерасанд. дар урфият беҳуда намегӯянд ки тухмдузд шутурдузд мешавад, зеро беҷазо мондан дуздро шердил ва барои амалҳои вазнинтар ҳидоят мекунад. ҳарчанд ин ҷиноят дараҷаи хафнокияш на чандон вазнин буд, аммо ба қайдгирию ошкорсозии онро милитсия таъмин намуда дар идома наёфтани кажрафторӣ аз ҷониби гумонбаршудаҳо мусоидат намуд. гумонбаршудаҳо дарки хатогӣ ва пушаймонӣ аз кирдорро ба тафтишот изҳор доштаанд. идомаи барнома 6 аризаи даъвогӣ нисбати шаҳрванд Шаҳбоз Яқубов сокини ноҳияи Спитамен оиди фандуфереб дар самти соҳибкорӣ сабаб шуд ки мақомоти милитсия нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. гумонбаршуда бо ваъдаи воридсозии молу маҳсулот аз ҷумҳурии Ӯзбекистон аз ду истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ва 4 сокини ноҳияи Спитамен маблағи калони пулӣ гирифта ваъда хилофӣ кардааст. шаҳрванд Яқубов Шаҳбоз Мирзоҳидович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти сарбанди ноҳияи Спитамен дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ гумонбар аст. шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар асоси 6 аризаи даъвогӣ ки дар меҳвари ҳамаи онҳо доду гирифти пулӣ ва соҳибкории тиҷоратӣ меистад нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ намудааст. гумонбаршуда бо ваъдаи ба роҳ мондани тиҷорати даромаднок ва аз ҷумҳурии Ӯзбекистон воридсозии қисмҳои эҳтиётии дучарха, пойафзолу хӯрокворӣ ва дигар маҳсулот маблағи пулии соҳибкорон ду истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ва 4 сокини ноҳияи Спитаменро гирифта ваъдахилофӣ намудааст. тафтишоти пешакӣ зарари расондашударо зиёда аз 1 миллион сомонӣ муқаррар кардааст ки тасдиқ ёфтан ва ё наёфтани он зимни амалҳои тафтишӣ муайяну исбот мешавад. بعدی یک هفته میگیری گفته بارم بعدی 8 ماه آوردم مابین همین 8 ماه من همین برخش همین 7 کس بود همین 7 کس من پولش دادم کسی خودم $110,000 سامان حسابش بود پولش کده دادم اینا وقتی با درش کار سر کردن با وای کردن گرفتم نداشتم دوام داشتن گرفتم وای کردم کار کردم بعدی 8 ماه وای باره میبیارد موجود پولا اینو مینس کده گرفتگی من тақаллубкориҳои гумонбаршуда Шаҳбоз Яқубов аз моҳи июни соли 2021 оғоз гардида то моҳи декабри соли 2022 идома кардааст. бо нишон додани матлаби мазкур аз тамошобинон даъват карда мешавад ки агар аз кирдори гумонбаршуда зарар дида бошанд ба мақомоти милитсия хабар диҳанд. аз таҷрибаи ҳаётӣ медонем ки дарахти насиҳат дар бештар маврид мевааш талх аст. хулоса дар муносибатҳои ҷамъиятӣ роҳ надодан ба зудбоварӣ омилест ки шахсро ба нороҳатӣ рӯбарӯ намесозад. дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод кормандони бозрасии давлатии автомобилии ноҳия як ҳолати истифодаи шаҳодатномаи қалбакиро ошкор намуданд. ронандаи қоидасти тез сокини 57-солаи ноҳияи Спитамен мебошад ки баъди бо қарори суд ба муҳлати 5 сол маҳрум гардидан аз ҳуқуқи ронандагӣ ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳандаро сохтакорӣ кардааст. кормандони бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ки ҳамарӯза ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ
таъмини талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва назорати вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар минтақаи маъмурии сафарбар мешаванд. Санаи 4 май зимни хизматбарӣ дар ҳудуди деҳаи ҷомии ноҳияи Зафаробод воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106-ро ки таҳти идораи ронанда Қучқоров Абдуқайюм Каримович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамин қарор дошт, бо ҷурми вайрон кардани қоидаи ҳаракати роҳ манъ намуда зимни санҷиши ҳуҷҷат оиди қалбакӣ будани шаҳодатномаи ронандагӣ шубҳа ва барои дақиқ кардани тахмини худ аввал нисбати ронанда протоколи маъмурӣ дар хусуси пешниҳод накардани воситаи нақлиёт ба муоинаи техникӣ тартиб медиҳанд ва дар идома шаҳодатнома аз ташхиси криминалистӣ гузаронида мешавад ки баръало қалбакӣ будани он тасдиқ ёфт. шаҳодатномае ки ба ташхис барои муайян кардани ҳолати кор пешниҳод карда шудааст, дар вақти гузарондани ташхис бо асбобҳои махси криминалистӣ муайян карда шуд ки шаҳодатномаи ба ташхис пешниҳод карда шуда аз рӯи шакл, намуна, андоза ва дигар нишонаҳош борои қалбакӣ, яъне бо таҷҳизоти техникӣ ранган сохта тайёр карда шудааст. нишонаҳои фарқияти ҳуҷҷатҳои қалбакӣ аз ҳуҷҷатҳои аслӣ асосан аз рӯи андоза, аз рӯи тарз ва усули технологии чопӣ, аз рӯи матни хурд ва навиштаҷотҳо, аз рӯи тӯрои ҳимоявӣ байни ҳамдигар фарқ мекунад. шаҳодатномаи ронандагии сохтакоришуда бо дараҷаҳои Б, С, Д ки ронанда ба нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ пешниҳод кардааст, бе риояи талаботҳои технологӣ бо истифода аз техникаи компютерӣ тайёр шудааст. айни ҳол ҷиҳати муайян кардани сарчашмаи ба муомилотбароварони ҳуҷҷати қалбакӣ милитсияи ноҳияи Зафаробод чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ баргузор намуда истодааст. вобаста ба ҳолати мазкур тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад ки ронанда Абдуқайюм Қучқоров санаи 26 июли соли 2021 бо қарори суд ба муҳлати 5 сол аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум шудааст. ҷазои татбиқ гардидаро нодида гирифта моҳи феврали соли равон шаҳодатномаи қалбакиро ба даст меорад. гумонбаршуда бо ин кирдор меъёрҳои дар моддаи 340 кодекси ҷиноятӣ муқаррар шударо вайрон кардааст ки нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. имрӯзҳо фарқ ва муайян кардани шаҳодатномаи қалбакии сохтакоришуда аз шаҳодатномаи аслӣ барои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ мушкилие надорад, зеро онҳо мунтазам аз курсҳои махсуси такмили ихтисос гузашта нозикиҳои самти фаъолияти худро меомӯзанд. мавзӯи дигар, масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон аз 25 май то 5 июн амалиёти бачаҳо мегузаронад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чорабинии мазкур ҷараён дорад. гузориши навбатӣ дар ин самт корбарии милитсияи Суғдро нишон медиҳад. баҳри таъмини ҳифзи ҳаёт ва саломатии кӯдакону наврасон ва пешгирӣ аз садамаҳо бо иштироки ноболиғон аз санаи 25 май то 5 июни соли ҷорӣ бозрасии давлатии автомобилӣ амалиёти мақсадноки бачаҳо мегузаронад. дар ҷараёни амалиёт дигар қувва воситаҳои хадамоти милитсия, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, маориф, кумитаҳои маҳаллӣ ва воситаҳои ахбори умум ҷалб карда мешаванд. дар доираи чорабинии мақсаднок баҳри таъмини бехатарӣ ҳаракати хонандагон дар кӯчаву роҳҳо, махсусан дар назди муассисаҳои таълимие ки дар ҳамшафати роҳҳои нақлиётгард воқеанд, барои пешвоз гирифтан ва гусел намудани хонандагон нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ вобаста ва хизматбарӣ менамоянд. масалан, баҳри таъмини талаботи амалиёти бачаҳо, масъулини бозрасии давлатии автомобилии ноҳияи Зафаробод таваҷҷӯҳи асосиро ба бурдани корҳои тарғиботӣ дода, нақшаи баргузории силсилавохӯриҳо бо муҳассилини муассисаҳои таълимиро ба роҳ мондааст ва марҳила ба марҳила дар 28 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия бо хонандагон мулоқотҳои тарбиявию фаҳмонидадиҳӣ гузаронида шуда истодааст. чунин корбарӣ метавонад дониши назариявии наврасонро вобаста ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баланд намуда дар пас гардонидани сатҳи садаманокӣ бо иштироки кӯдакону наврасон мусоидат кунад. талаботи дигари амалиёти бачаҳо барои ба эътидол оварии интизоми ронандагон нигаронда шудааст. ронандагонро низ зарур аст ҳангоми гузаштан аз назди муассисаҳои таълимӣ ва то мактабӣ суръати ҳаракати воситаи нақлиётро паст ва шароит фароҳам оранд ки кӯдакону наврасон бе мамнуъият роҳро гузаранд.
дар доираи нақша чорабиниҳои мақсаднок барои ба низом даровардани ҳаракати воситаи нақлиёт ва мӯътадил гардондани вазъи садаманокӣ ошкор ва пешгирӣ намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ аз 10 то 20 майи соли равон дар қаламрави вилояти Суғд амалиёти автобус ташкил ва гузаронда шуд. Дар ин замина кормандони шӯъбачаи назорати техникӣ дар якҷоягӣ бо кормандони масъули шӯъбачаи ташвиқоту тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар корхонаи муассисаҳо ва ҷамъиятҳои нақлиёти мусофирбар санҷиши пеш аз сафар гузаронида ба ҳайати роҳбарону ронандагон вобаста ба мақсаду мароми амалиётҳои гузарондашуда истода вазъи садаманокӣ ва сабабу омилҳои он маълумот доданд. Самти дигари амалӣ намудани амалиёти мазкур ин дар ҳолати хуби техникию санитарӣ нигоҳ доштани воситаи нақлиёт ва баланд бароштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мебошад. Амалиёти шартии автобус имкон медиҳад ки ба масъалаи мутобиқ гардондани ҳолати техникии воситаи нақлиёти мусофирбар сари вақт гузарондани воситаи нақлиёти мусофирбар аз муоинаи солонаи техникӣ таваҷҷӯҳ равона шуда ҳолатҳои аз навтаҷдидонӣ бе иҷозати мақомоти дахлдор интишори ғайриқонунии реклама вайрон намудани қоидаҳои бозистӣ ва таваққуф аз меъёр зиёд савор кардани мусофирон мутобиқат накардани симои зоҳирии ронандагон бо расми шаҳодатномаи ронандагӣ пешгирӣ карда шавад. Ҳамзамон баҳри ошкор ва пешгирӣ намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки ба содиршавии садамаҳои нақлиётӣ мусоидат мекунад ҳамарӯза аз ҳисоби кормандони шуъба ва ротаи хадамоти роҳбонию дидбонӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуданд ки дар мавзеъҳои шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чорабиниҳои мақсаднок доир намуданд. Зимни баргузории чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ давоми 9 рӯзи сипаришудаи амалиёти мазкур бештар аз 8200 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд ки аз ҷумла 15 ҳолат рондани воситаи нақлиёт ҳангоми мастӣ, 10 ҳолат бедоштани ҳуҷҷати ронандагӣ ва 39 ҳолат бе рақами қайди давлатӣ мебошад. Ҳамзамон 700 ҳолати саривақт нагузаштан аз муоинаи техникии солона ва 361 ҳолати гуфтугӯ бо телефон ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ошкор карда шуд. Дар доираи ин амалиёт 1252 ҳолати аз меъёри муқарраршуда зиёд савор намудани мусофирон ба мушоҳида расида нисбати ронандагон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. Ташкил ва амалӣ намудани чунин амалиёту чорабиниҳои мазкур аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри баланд бароштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо ва мӯътадил гардондани вазъи садаманокӣ мусоидат мекунад. мустафо саидҷафаров соли таваллудаш 2000 сокини ноҳияи варзоб номурда аз моҳи августи соли 2021 то инҷониб бедарак аст. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. хуш ба ҳоли нафароне ки аз хатои дигарон омӯхта роҳи дурусти зиндагиро интихоб мекунанд. ҳифзи моликияти давлативу ҷамъиятӣ, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояти ҳуқуқвайронкунӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ. ҳарчанд вазифаи мо кормандони милитсия аст, шумо низ шаҳрвандони иззатманд дар ин самт бетараф набошед. хайрандеш бошеду ба оянда ба назари нек нигоҳ кунед. то дидори навбати хайр.